салом алайкум тамошобинони азиз, дастгирӣ намуданро фаромӯш насозед ва видео лайк гузоред ва ба канал обуна шавед. ассалому алайкум ба кулли тамошобинон ва подписчикони азиз, хуш омадед ба канали мо. бачаҳои азиз, агар насринно 100% бошад лайка мезанем ва видеоро то охир тамошо мекунем. хоб, инҷа мошинчаи Nexi дастаи соли барориш 1995 сӯзишвориш газ бензин объем мотори 1.6 механика дастаи соҳиби мошин мега ки ман мошин 6 моҳ хулоса ховаи худам дар Россияям, ҳуҷҷат надора, срочно буфурӯш мега. дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхи дастаи нархи мошин 12000 сомонӣ бо нашод нақлаш чахчақ мекунем мега. дар ҳамин номерои 939 44 44 08 занг занед, бо маълумоти хубтара соҳибаш меёбед. мега мошинчаро мегирӣ, фақат газа мечиқӣ. харидори конкрет нашоти ҳамин мошин бошад, дар ҳамин номеро занг занед, бигиред бачаҳои азиз, хафо намонед. хоб, ягон мошинча доред, ягон хонаи фурӯш доред, марҳамат дар ҳамин номерои WhatsApp ма муроҷиат кунед. мо иншоалло бо хоси худованд шумода кӯмак мерасонем. хоб, бародари азиз, инҷа қачибекчаи гап дастаи соли барориш 1996 сол, бензин, объем мотор 1.6, механика, мошин 100% бе ягон камбудия мега соҳиби мошин, 4 та баллончаи нав загем, ходовоиш беҳтарин ҳолатда қарор дорад. ҳуҷҷатош то феврал мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархаш 31000 сомонӣ. 94 24 39 97 ҳамин номерода муроҷиат кунед. қайти соҳибаш нашоти нарх навош документош чахчах кунед.